ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд ҳамон мошинои наву рӯй кардем ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавам, дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор астаи сироша дута Opel Hatchback, Opel Vectra, Opel Astra G ва астаи Astra G Caravan ҳам Hatchback. сечкаҳои объёмни, сечкаҳои простой Opel Sedan астаи ва Toyota Mark II астаи ВАЗ 2106 ва мошинои спрейдери, яъне ки мошинои мусофиркаш. обшим ҳар гуна мошиное ки арзон барои шумо омода кардем. навора то охираш тамошо кунед. кадоми дар кадом маркаи мошине ки лозим аст дар таги видео нависед, мо дар видео оянда ёфтем. агар якум шумода пешкаш мекунем. курси имрӯза 145 сомони аст. навора сар мекунем, маромад рафтем, то охираш тамошо кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо раво кунанд, як компания беҳтарин ва бовариро ба шумо тавсия метаҳем ки грузоперевозка Акай Ёқуб. ин ака таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд ки одами боваринок ва одаме ки бори шуморо соқ соломат бурда мерасонанд. борои шуморо аз территорияи Москва ва Московский област, территорияи метро МКАД, обшим территорияи Москва ҳамаҷош омада худашро бора аз аму ҷои кортон мегиранд ва ба территорияи Тоҷикистон. душанбе, ваҳдат, ёвон, абдураҳмони ҷомӣ, қурған, калхозобод, кӯлоб, данғар, обшим 25 та ноҳияҳои хатлон ва территорияҳои душанбеда, ваҳдат, ҳисор, мақсад ки ёвон ҳамаш оварда мерасонанд. бори шуморо аз рӯи килош, яъне ки ҳисоб мекунанд. агар ки шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. сета номера ки ҳар сешда WhatsApp, имо, пайвастро маълумот ботора дар Акай Ёқуб роӣ кунем, соқ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии имрӯза аст ки мошинаи мусофиркаш Ford Transit. соли барои 2007 сол аст ки судишвориш солярка, коробкаш механика, сайстари мошин ба дрон беҳтарин. 2007 сол судишвориш солярка, радной краска, радной, мақсад ки ҳамаш аз худашай. умуман мегӯяд задагии пӯшидагӣ надорад. 4 та балоне ки балонош 80%, салон тозак, моторош мегӯяд расходар, яъне ки соляркашам кам мехӯрад. мошин умуман мегӯяд масъала ки хеле расход надорад. хоб салон тозака, 18 та ҷои нишаст дорад. мегӯяд дар линияи чиляки душанбе кор мекунад. мошинча беҳтарин сайсенда. хоб срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ ба дрон бо муомила мешавад ва ягон Opel Astra G, яъне ки караван бошам алиш мегӯяд, ё ки каравани простой катиам. ягон Astra G простой алиш мешавад, ё ки ба ягон караван катиам. обшим ба Astra G ё ки ба караванои простой алиш мешавад. мошин дар душанбе нархаш 55 муомила дорад ва алиш Astra G ва караван катӣ. хоб ин ами рақамҳои мегафоне ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарем маълумот дига маълумотои пураша аз худаш мошинча тайёра дар линияи чиляк кор кардем. мошин шарда, обшим тайёр аст. маълумот занг занем бо арзон мешавад. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузофи Hatchback, соли барои 1996, судишвориш газ, бензин, объём мотори 1.6 литри простой, коробка механика, сайстари мошин ба дрон нахаду. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 дискаҳои маладоҷ, 4 та балонаи ҳолати корӣ, ABS дорад, салон тозак, мошинча обшим нахадаи маладоҷи тайёра. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 36 та ба дрон, камтар муомила мешавад, бисёр не. нархша мегӯяд срочна 36 та, камтар ягон сум муомила мекунад, бисёри баъд арзон мешавад. мошин салон тозака, чихолҳои нав задагӣ аст. мошин айни ҳол дар шаҳри Бухтарда қарор дорад. хоб якташ рақамҳои Билайн, ахираш 99 24 соат кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Мегафон ки WhatsApp ҳам дорад, ҳадди рақамҳошон кор мекунад. нархи мошин 36 та, камтар муомила мекунад. мошин умуман чашкош варид надорад. нахаду срочная дар шаҳри Бухтар. фақат илтимос мекунад харидории аниқ заза беҳуда мекунад, нороҳат накунад, чунки одамони коргарам фақат харидории аниқ. маълумот касе ки мехарад метавонад маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо гиранд. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. боз як мошини мусофиркаш аст ки мерседесои CD сили. ҳамин маълумот мерседесои CD обшин мошинаи мусофиркаш срочна. соли барои 2002 сол судишвориш дизел, коробка механика, сайстари мошин ба дрон нахаду. мошин радной краска, задагии пӯшидагӣ надорад, салон тозака, 15 та ҷои нишаст дорад. обшин мотор мегӯяд беҳтарин, дизела мегӯяд хадавои кадагӣ ҳаста, мақсад сода аст. 4 та балон мегӯяд 90% ҳаста ба дрон. мошинча обшим дар линияи 45 да кор мекунанд. мошинча нахаду.
нарша мега 70 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда, яъне ки линияи 45 да кор мекунад. Мошин омада мега аз пеш бинем мегад, мақсад ки бо савдо мекунем. Срочна мегад, беҳуда илтимос ғам натием. Мошин савдош дар назди капота. Мошин дар Душанбе 70 та савдои хуб дорад. хоб ин ҳами рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки агар ягон маълумотшо нафаҳмида боша, метавонем аз ҳами рақамҳо маълумотҳои пурраш агар мошин мегад, задагӣ пуштагӣ мегад, умуман надорад. Марамат метавонем дигар маълумотшо агар арзон меша. бегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. бояд тагия аст ки Opel Astra F дар кузови хетчбек срочна. соли барои 6-1995 аст ки ҳамгаз зам бензин кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простои. коробка механика сайстани мошин бадрон нахадаи мошин хелаки дасти як удамда гаштесай. мошин як сола ҳуҷҷат дорад. моторш мега инжектори ай асраҷа мега мотори инжектори 4 инжектора ай асраҷи беҳтарин мотор мегад. хадавои кадаги як сола ҳуҷҷат дорад. балонош мега ҳолати кори яке 70% ва хадавоишам нав кадаги 4 диска салоншам судастай. мошинча нахаду хелаки дасти як удамда гаштесай. мошин мега срочна мега нархш мега 34000 сомони аст бадро бисёр не камтар муомила дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта деҳаи кирфи якум саружения общин. шаҳри Бохта кирфи якумда маълумотои пурраша аз худашон мегирин. якташ рақамҳои 918 Вавилон аз Тоҷикистон, ахираш 12 ва дуюмаш рақамҳои Россия ки нашам кор мекунад, инашда WhatsApp дорад. 34 таш мега камтар муомила дорад. мошинча дар шаҳри Бохта марамат ҳуҷҷат ҳаманчи доштае. илтимос мега фақат ки одамои харидор мега занг зарад, чунки одамони коргара мегад, яъне ки кори мақсад ки дар Россия фақат харидори аниқ. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия WhatsApp дорад. илтимос фақат харидори аниқ мегад, метавонад занг зарад. марамат харидор тамос гиред. дӯстони назди шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёянд, намедонам ба кӣ муроҷиат кунем. мо ба шумо тавсия метавонем компания Акай Баҳромро, яъне пересечения граница Акай Баҳром аст ки таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва ва Московский област, территорияи метро МКАД гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинои комфортни солҳои 2011 ва солҳои 2012. Акай Баҳром беҳтарин шахсе ва таҷрибаи корӣ доранд. ду та номере ки ҳад рақамҳошо 24 соат кор мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд ва инчунин дар мошиншон мақсад ки Wi-Fi ва консерт дигар чизои лозимӣ доранд. беҳтарин шахсе маромат ба шумо муроҷиат мекунад, яъне ки ба шумо тавсия метавонем дар Акай Баҳром намисем ва шуморо соҳ саломат бурда меоранд. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G аст ки дар кузови караван универсал соли 2006-1998 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.6 литра, коробка механика сайстани мошин мега нахадаи мошин яде ҷош хай камтар сарапина дошт, яде ҷои бамперош сарапина дорад. дигар маълумотша нагуфта нашуд, ҳуҷҷат ва салоншам суратош нестае. нархи мошина мега 46 та мега ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон аст TCL. кайсда ки ҳамхали Astra караван ки лозим аст занг занед ва маълумоти пурраша аз худашон гирифт. фақат харидорои аниқ мегад соҳиб бош. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. фақат хоҳиш ки лайкоту нагузорем фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар дигар сайтҳое ки дорем подлисаш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бадрон ки сечка полни худ объёмни кадаги. соли барои 6-1995 аст ки ҳамгаз зам бензин кор мекунад. объем мотори 8 литра, коробка механика сайстани мошин мегад нахадвай. ҳуҷҷатош танировка 10 моҳи дига мегад, яъне ки ҳуҷҷат танировка 10 моҳи дига. мошин мегад электропакет 4 та ва дӯстон азиз беруну ҳамаш мақсад ки ҳамаш объёмни кадаги. нархи мошин мега 50000 аст, бисёр не камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбеда қарор дорад. кайсда ки мақсад маъқул аст, харидори аниқ аст, метавонед дар рақамҳои поёбдашон занг зад маълумотша аз худашон 95 сол. ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима харидор ки ҳастед дар таги комментара нависед ки чӣ хели модели ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда ёфтем мошини гуфтагии шуморо пешкаш мекунем. навора то охираш тамошо кунед ва навора подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Opel Vectra A. соли барои 6-1995 аст ки ҳамгаз зам бензин кор мекунад. объем мотори 1.6 литра, коробка механика сайстани мошин мега нахаду. мошине ки камтар мегад мақсад ки расход дора, опшин камтар кор дора мегад. биё ай пеш бин мега маъқул шед савдо мекунем.
нархи мошина мегӯяд 26 та, камтар мегӯяд арзон мешавад. мошин бадон камтар кор дорад, яъне ки пешакӣ соҳибаш гуфтае мошин дар шаҳрае, мақсад ки рақамошон мегафон кайзеда ки дар кор аст харидор ки бошад марамат занг занад. фақат агар боз такрор шавад ба хотири меҳнатҳои мо лайка намехез занед бе пулай лайк ва навора дар дигар сайтҳо падисаж кунед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ Opel Astra J ҳастае баъдон ки дар кузифи седан соли 46-1999 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин дорад. мотори 1.6 литра, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахадор нашуд, тонировка ва ҳуҷҷат дигар чиш ягон чи гуфтагӣ нест. балон ҳолати корӣ, 4 диска, мошинча мегӯяд ҳолати хуб дае. нархи мошина мегӯяд 48 та мегӯем, камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 48 та, акн нашуд пусидагӣ варид ва нашуд тонировка ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестае. мақсад касида ки лозим аст як бор занг зана маълумотша гира ва не ки харидорҳои аниқ мегӯяд срочное. рақамошон мегафон, шахсоне ки мехарен марамат метавонед тамос гиред. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Toyota Mark D. чӣ хеле ки дар комментира хоҳиш кардем. соли 46-1996 сӯзишвориш газ бензин, объем мотор 2 литра, коробка автомата, сайстани мошин мегӯяд нахадвай хай, мақсад ки мумкин кор ягон чи дошта бошад. як сола ҳуҷҷат дорад, аккумулятори пачка 4 та балон нав аст. мошин мегӯяд ягон камбудиша нагуфтем. обши мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ дае. нархи мошина мегӯяд 25 та, бо бин айпеш бин мегӯяд, мақсад ки бо савдо мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе, нархиш 25 та, светои сафед бо арзон мешуда. хай ҳуҷҷат, аккумулятор ва балон нав будае. рақамош ҳаста мегафон дар пои видео, касида ки лозим аст метавонед тамос гиред. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки ВАЗ 2106. соли 46-1990 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотори 1.4 литр гуфтагӣ ҳастае. коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд то моҳи сентябр мегӯяд ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд нахаду ҳастае, фақат ки дар WhatsApp мегӯяд нависед. ҳамин рақамода WhatsApp доша, дар WhatsApp-шон мегӯяд харидоро нависед ки занг занам. нархи мошина мегӯяд 9000 мегӯем, акн намедонам чанд қа арзон мекунад. нархи мошин 9000 сомон ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархорда. илтимос беҳуда нанависед ва беҳуда занг назанед, фақат дар WhatsApp мегӯяд нависед. ҳамин рақамҳо 2121 бояд WhatsApp дошта бошад. хоб марамат дигар маълумотҳои пурра ва аз худашон. нархи мошин 9000 сомон дар ноҳияи Фархор, кадоме ки мехара марамат занг занад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи седан, светои сафед. соли 46-1993 сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин бадро нахаду. мошин 7 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4 та балонаи простой, яъне ки средня, 4 калпак, свети сафед. мошин хай ҳолати миёнае гӯё мешавад, на бо суратҳои чашкаш. нархи мошина мегӯяд 16900 сомонӣ, камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. савдо мегӯяд мешавад, аки чанд қа намедонам. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дошта. рақамошон мегафон, яъне ки билайн бидаен узри зиёд, кадоме ки мехарем метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурраша гирем. ва дӯстони азиз, шумо дамагарам хали мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора падисаж кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст баъдон ки хеле светои асфальтни германский. соли 46 мегӯяд 1997 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотори 1.6 литра, коробка механика. ҳолати мошин мегӯяд нахадай мошина, фақат биги ҳайк мегӯяд, не ки бардорон мошин хай уже краскаш уже безеб шудага, метавонед як краскаш кунем, бо зур мешавад. нахоҳен инам хе краска, мақсад ки мошин уже лакош паридагия, беҳад хиратар шудагия. нархи мошина мегӯяд 11000 мегӯем, бо камтар арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 4 диска, хоб германский, нахаду, обшим намхали мошин астае. мошин дар шаҳри Кӯлоб 11000 астае, савдо мешавад. рақамошон вавилон. кайсда ки лозим аст маромат занг занед. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.